Аббосдин, ба ҳамин мухлисо чӣ гуфтани ҳастӣ? Ина, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародарои аҳли дини ислом, мухлисои ҷун. Ин ҳамо қатъи ҳоҷӣ, қатъи ҳоҷи Шӯҳрат ҳаҷ рафта издам, хонаи Худо. Дигар гапои кабе назе, гапои безеб назане, дар ҳаққам дуои давлат куне. Қатъи ҳоҷи Шӯҳрат ина насиб куна. Ба ҳамин ҳафтаҳо сафарӣ дорум, хонаи Худо, Арабистон. Дар ҳаққам дуои давлат кунем, нан дар ҳақ ту хонаи Худо дуои давлат бинум. Биёй, ба ҳам дигар муносиб шем, дигар дуои бада ай байн дур кунем. Ма бача хонаи Худо мерем, ба ин дуои бад Худо мебахшаму намебахшаму, дар номи поки Алло бимирам. Биё, ай дуои бад баргардем, ба дуои давлат, ба дуои нек бигардем. Худоё, Худованди Карим ба ҳамат барори кор тияву кушоиш кор тияву ҳаҷи умра, ҳаҷи фаза насиби дидоту бигардонаву доимо далаву дан табассуми ханда боша. Ай ҳамаи офатҳои дунё Худо нигаҳту дор. Ҳоҷи Шӯҳратҷони ҷун, Худоё, Худованди Карим ба ҳамин ният мо шуморо бирасонав, доимо далаву дан табассуми ханда бошаву ҳоҷи Шӯҳратҷон ба ин хизматҳои кардагӣ доимо то ҳаёте ҷун дарнум ки бинем, дар ҳаққи дуои давлат менум ки ту мана хонаи Худо мефиристӣ. Манам иншоалло эмон овардам, эмон меорам ба амри поки Худованд. Ҳоҷи Шӯҳрат ду фарзанди солими Қуръон хонав ки ахун насибат бигардад ба ин кори хайри кардагӣ. Саломат боша.